салом алейкум акаҷон. содин шумо тенҷа ин кору боро созан акаҷон. раҳмати калон ба ҳамаи мусулмони тоҷики худмо ӯзбек тоҷик да ҳамашда раҳмат. мо ина худо насиб карда бошад дар ватани худмо рафта истем. худованд ҳамаи шуморо сарбаланду хонаобод куна. ҳамаи шуморо гиҷо бошед ба тинҷи амонӣ ба гуфти ханда соғ саломатак ба ватани худмо биред. ина дар аэропорт иштагӣ ҳама ина ба ҳами мардуми ёрдам мо билет гирифтем хона рафта истем. ина қадди гӯдаки ёшо ҳама дар раҳмати калон. худо ҳамаи шумо розӣ бошад. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. сами уван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан аз 10 то 15 рӯз. мағз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.